чашмо табу пушрихта дар канали Сауду Тиҷест ки шеринар. Ассалому алайкум. Имрӯз 4 марти соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомонӣ. Дар имрӯза видео бардои азиз мошин рӯй кардагӣ нестан. Ана агар ҳавлитона нигоҳ ки ягон трактори вайрона дошта бошен, сурат бигӣ дар марои ки мо рекламаш мекунем. Хонаҳои заминиро гӯш кунем бардои азиз. Хонаҳои заминӣ ҳастанд дар ноҳияи Вахш, шаҳри Бохтар ва шаҳри Душанбе. Квартирои аз он ҳастанд дар ноҳияи Рудакӣ, шаҳри Левакан, шаҳри Конибодом, шаҳри Душанбе ва шаҳри Ваҳдат. Қизиқи видео ҳамие ки якомната квартира ҳаста 130 000 сомониш мега. Бардори ғариб шумо метавонед ки якомната квартираро 1 млн 83 000 рублда бихарен. Ва дигар чизои арзон ҳам ҳаст. Бардори азиз хоҳиш мекунем як дона лайки бепала барои пешравии мо биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатся кунен. Ана ки мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати Бахтиёр Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бод дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимо сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, نه نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. бачаи ачкидор навора сар мекуна бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбанд, рӯпарӯи коллеҷи тиббӣ, доми 4 этажа. сехонага квартира дар 3 этаж қарор дора 78 квадратни метрай. ремонти квартира миёна гуфтагиай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. ана квартира вақти фурӯхтан бардои азиз телевизор, термес, кондитсионер, парда, қолинош меиста. ва соҳиби квартира гуфтагиай ки бардои азиз бисёри чизош меистодай. бардои азизам нархиш 330 000 сомонӣ гуфтаг бугӯ. 330 000 сомон. ба пули русӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагим бардои азиз. номерои телефонаш ана WhatsApp ҳам дора. занг бизанен, квартираи арзонаи шаҳри Левакан бихарен. ана ки бардори азиз телевизори хонара пас ки ва анами квартира беҳтарина тамошо ки беҳад як ҷои зур дай бардори азиз наршам гарини арзон гуфтесай. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, пеши гимназия 1, кӯчаи Гагарин, доми 6 этажа. духонага квартира дар сокилни этаж қарор дора 52 квадратни метрай. ремонти квартира бардори азиз нав кардагӣ чӣ хеле ки ҳозир дар сурат мебинед. ремонти нав кардагӣ, ремонти фасонай, масъалаи овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. квартира бардори азиз ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешидай. бардори азиз вайфаи 24 соата дора. савдо туғри бигира бардори азиз ҳуҷҷатоша хичон мекунан метан. соҳиби ҳамин квартира гуфтагия ки ҳуҷҷатоша хитмон мекуне метием. ва бардори азиз омадем нархиш, дар нархиш 260 000 сомонӣ. касе харидор бошен занг бизанем, биган ки номерои канали Сауду Тиҷе гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. бардори азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардори азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем.
бардуи азиз, компанияке ваха компанияке рӯзи хилаш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳаҷ. мо раи Москва ва Московский област пеши хонатонаи ҷои кортон ки ҷои ҳами бародарода удобния мераванд шуморо ҳамҷам мегиранд. Ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меорам. Бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтаринай. И яка пастаяни ҳами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед сразу ответон мета. Бисёр инсони хубай бародарай. Ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. Ай ҳамада компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. Агар айноми канали Савду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. Инаи бародарора нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. Такси граница, ина мо соғ саломат рафтор ва инҷа варидо ҳама садфуза дар номеро ки ҳамҷа мебурояд тамос бигире мебарату соғ саломат меорату. мегзарем ба 3 миллиони имрӯза бардуи азиз, касе ки ай қирғанен лайка биҷихен. Ина бардуи азиз як хонаи арзон барои шумора ина мисол кофта ёфтем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Зархез, рӯ парои домои текстил. 12 сотиқ заминаи 4 дар хона ба кайлдорошай бардуи азиз, ремонти хонаҳо миёнай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, баня, ҳоҷатхона, тандирхона доштаи. Ва соҳиби хона мега ки дарахтои мевадиҳанда бисёр дора бардуи азиз, нархиш 285000 сомонӣ. 285000 сомонӣ. Ба пули русӣ 2 миллиона 375000 рубл мешидай. касе ки ай ноҳияи вахшем бардуи азиз бо диққат ба чаячкидора гӯш кунед. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш, тарафи совхози вахш, қишлоқи ҷангалак. 5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ ба ният дар дурунш буде бардуи азиз, ремонти хона коробкаи. Пулаи русира ай Россия оварда боши бардуи азиз, тоҷикӣ мекунӣ ва анами хонаи беҳтарина мехарӣ. бардуи азиз, овсвеч мега ҳастай, хонара харди овсвеча мегзаронӣ. ҳуҷҷатҳои хона 100% будай, қарибишта мактаб, магазин, масҷид наздик айдусони азиз, ина ҳамаи чӣ хай наздик будай, ҷои беҳтарин да. бардуи азизам нархи хонара гуфта ки 125000 сомонӣ бугу. 125000 сомон. Ба пули русӣ 1 миллиона 41000 рубл мешидай. бардуи ки ай Россия гуфта буданд ки хонаи арзонаи шаҳри Душанбе бимон, марҳамат бардуи азиз, як хонаи беҳтарина барои шуморо гап мезанам, ҷош беҳад ҷои зуре бардуи азиз. гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, баъди парки Айнӣ. гӯш кунед бардуи азиз, шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, баъди парки Айнӣ. 4 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо миёна будай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% бардуи азиз, баня ва ҳоҷатхона доштаи. нарша гуфта ки 440000 сомонӣ бугу. касе харидор бошем бардуи азиз, занг зада маслиҳат кунед. бачаё чабхия кофе талха биза ки ба фикрам хобуд бурдесая. И гапа гуфтам ки ҳушёр шая квартирои арзона тамошо кунӣ шеринар. Лайка пешониш да биза. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Конибодом, кӯчаи 8 март. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 37 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот додааст ки срочна квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Конибодом, ана ҳамаш бардуи азиз соз будай, кухни, мисол ҳоҷатхона, баняш отдельни ҷидо будай бардуи азиз, нархиш 130000 сомонӣ. ба пули русӣ 1 миллиона 83000 рубл мешидай.
дар видеои пешина дар комментараш нависта буданд ки эй савдутиҷи аями шаҳри ваҳдат квартира мон. Ина бардуи азиз дар комментара навистен, ина ма арзонша барои шумора реклама мекунам. Квартираи фурӯшии қарордора дар шаҳри ваҳдат пеши бозори стансия. Як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 34 квадратни метрае. Домаи пешина квартира ремонт дошта. ҳисоби квартира маълумот додагие ки дар ҳолати хуб аст. пеши бозори станса. Нархш бардуи азиз 180 000 сомонӣ мега. 180 000 сомон ба пули русӣ 1 500 000 рубл мешидаи. касе харидори мардуи азиз числаи видеоро мисол ҳамирӯзаша нигоҳ кунен, занг зада маслиҳат кунен. чандам лайк ҳаҷиқидиёс та комментара давнайс бардуи азиз ҳеҷ ка нафаҳма. Квартираи фурӯшии қарордора дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. Бардуи азиз як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 35 квадратни метрае. Дом навастройка бардуи азиз доми нав квартира ремонт доштае. соҳиби квартира маълумот додагие ки ай колхоз 300 метр дурае, ай мости 46 800 метр дурае. Паракати Москвич доми 6 этажа доми навай бардуи азиз, хона дар 4 этаж қарор дорад, 35 квадрат бардуи азиз. Нархи охираш мега агар ба ҳуҷҷат 245 000 сомон, беҳуҷҷат 230 000 сомон. Канализатсия свет мисол ҳама шаҳри дай ноҳияи Фирдавсӣ медроя зиндагӣ мекунӣ. Чихеле ки гуфтам бардуи азиз, ана ҳамаи ҳуҷҷатош қати 245 000 сомон. Агар ҳуҷҷатоша хитом бикунен 230 000 сомон. хушу фикр кунен, гапи мара айсар гӯш кунен, ба занг бизанен, харидор бошен. гуфтам ака ҳами охири видео дам хе музика рафтам бигирам, мисол гап назанам ки не хеле намешава. бояд савдутиҷи охири видео да 4 калима гап зана ку савдутиҷи дар ютуб як та охшери нар. Апашко хенам хеле видео чи хел бад бешухи рост шавген дар комментария. ҳами маъқул шид як дона лайки бепала бижихен бардуи азиз, бисёро тамошо мекунен, лайка намеҷихен. ай чӣ сабаб боша, ҳами лайк чӣ гуноҳ дошта боша, ман намедонам. бардуи азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунем як дона лайки бепала бижихен. касера мефора ки видеои мара якмин шида тамошо кунен, бардуи азиз, якмин шида видеои мара тамошо кунен мефоратон. ҳами подписатсияра ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонен, ке ки ман видео кардам шумода мерава. ханам хеле бачаё ча дига гапам надорам то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хаяк дастгирии канали бачаи ачкидорро фаромӯш накунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.